одамое ки спортро дӯст медоранд ва мехоҳанд ки аз навигариҳои спорт бехабар намонанд, метавонед ки ба канали SM Sport дар омада тамошо кунед. Ссилкаш дар поёни видео ҳаста ва дар подсказка ҳам аст. Ҳамада салому алайкум бардорӣ, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. И видео страшилка мешава. Дар ин видео шумо мефаҳмед ки агар ки одама 13 сол танҳо бугзорӣ, маҳкам кунӣ, дар торикӣ гап заниш намонӣ, бо дафигаи дига наказаниҳо қатӣ ва бо одам чӣ рух метавад. Боз шумо фикр кунед ки мумкин ягон одаме бошад ки ӯра тирма кардагӣ бошанд. Не, мо гап мезанем дар бораи як духтарчае ки падару модараш нисбати ӯи кора кардан, чӣ ба кардан, ҳамаша дар ин видео мефаҳмед. Ва дӯсто, агар ки буфаратон ҳамин темара мо далши давом бутем, як хел дига договор мекунем. Видео 2000 лайк бигира, агар мо далши ҳамин ҳамун тема мекунем. Дар бораи Дид Хасанам ҳамун. Видео якум часташ 2000 лайк шид, дуюм часташ семьяш ки буд, ӯра вақт чӣ хел киштан, далши дуюм часташ вообще интереснее. 2000 лайк якум часташ бигира, далши мо снимат мекунем. Видео дар бораи Дид Хасанам метавонед ки ҷои да подсказка мебурозӣ, бидурен тамошо кунед ё ки бидурен дар канал мебинед. Касе агар не в курсе боша, вору законай. ва пешай навора давом додан, чун ҳар вақта ссилкае ки дар комментария закрепи чидагия шумо метавонед гузашта ҷанг бозиҳои хитона бо бозам завқмандтар кунед тамошоша, яъне ки шумо метавонед дар ин кор сум кор кунед. ҳам ссилка барои регистратсия ва ҳам промокоди ки шумо метавонед ба ин промокод бонус ба даст биёред дар комментария закрепи чидагия. Чӣ хеле ки ҳамаи мо шумо медонем, бисёри падару модаро ҳаракат мекунанд ки аз ҳама беҳтарин чизҳоро барои фарзандошон дариқ надоранд. Яъне ки медонем ки ҳаст ҳолатҳое ки фарзанд уже аз таваллуд шиданаш шумруае ва ӯра падару модараш бад мебинад. Агар ки ҳам хел ҳолата шумо дидагӣ бошед, дар комментария binavисед ва ин ҳолати мо ҳамин хел ҳолати ҳастае ки бадбинии падару модаро нисбати нуқсон доштани фарзанди худшон ба як натиҷаи беҳадам ҳам ғамгинкунанда ва ҳам даҳшатнок оварда расонд. Ҷинни Уэйд ин духтаре ҳастае ки метавонад шуморо бифаҳмонад ки тарс, гишнагӣ, танҳоӣ, торикӣ ва маҳбас чие, реали маҳбас. ӯра агар дар маҳбасҳои имрӯза монем, маҳбаси имрӯза барои озодие. ин духтарчае буд ки ҳамаи рафтори даҳшатнока нисбати ӯ кардан падару модари худаш. То охири навора тамошо кунед ва дар охир мефаҳмем ки ин ҳодиса ба чӣ анҷом ёфт. Модари Ҷинни ном дошт Айрин Оглсби, падараш бошад Кларк Уайли. Дар охири видео шумо ин нома гаренишон мебинед. Дар нигоҳи аввал семьяи оддӣ ба назар мерасиданд. ҳамсояҳошонам фикр карда наметонистанд ки ё ин гуна одаманд. Барои оне ки дар ин бораш ҳам гап занем ки ӯ қатъи ҳамсояҳошон гап ҳам намезаданд, бигем мешава. ҳаста ё ҳам хел семьяе ки ҳар кас қатъи гап намезанад ва бисёр семьяҳо на барои оне ки ҳайвонанд. Просто ҳаст одаме ки айпаи кори бори худчай лағлақи бисёр намекунад. Сабабе ки ин скритни буд ин семья, маънои ӯра надошт ки ӯ лағлақа дӯст намедорад. Маънои ӯра дошт ки дар условияе ки ӯ фарзандошона нигоҳ медоранд, ҳайвона дар ин хел условия ягон кас нигоҳ намедорад. Хеле даҳшатовар ба назар мераса, не ки ози аввал шай. Ҷинни ин чорумин духтарчае дар оила. Фарзанди якумшона Кларк дар адёл мепечонад, дар вақти навзодиш дар гараж мемонад, дар хунукӣ. Баъди 3 моҳ пас ай пневмония гудак мемра. Бози дар сари ҳамаи шумо фикр меояд ки барои чӣ ӯ ин кора кард. Ози сабабаш ҳам даҳшатнок мешавад. Барои оне ки баъди фаҳмида мешавад ки Уэйли Кларк овози гудака таҳаммул карда наметонист ва ӯ овоз ӯра раздражат мекард. То есть вақти гудак гирия мекунад, дар адёл мепечонад, мебарад дар гараж мемонаш, вақти хаб мекунад меёраш. Боз шумо фикр мекунед ки хай баъди ин кор дига гудак накунӣ, на? Не, ин якум гудак буд ки ҳам хел киштанша. А духтарчае ки оз дар бораш гап мезанем, ин чорум гудакае. Гудаки дуюмшон чӣ кор шид? Баъди таваллуд шиданаш мемра. Сабаби ин маълум нест. Но ман хеле предположение метавонам карда ки гудакое ки нав таваллуд мешаванд гирия мекунанд ку. Ман фикр мекунам қиртақ шаҷафидагӣ ҳамҷода. Вот ман як чиза наметавонам фаҳмида бародаро, мумкини шумо дар ин фикри ман розӣ бошед. О чӣ ба далчи гудак мекунед? Ва сразу барои як хел умнико бугум ки дар асоси ҳамин нақл филм ба навор гирифта шудагия, ма барое ки картина, яъне ки нақли ма бо более реалистичнитар шава, ма кадрора дар баъзе ҷоҳо аз ҳамун филме мемонам ки дар асноаи ҳамин ҳолат сабт шудагия. Ма фикр мекунам ки ма дига пас ҳамам хел ҳолатҳоро объяснид мекунам, ма мефаҳмонам. То ки нагӯянд ки ту кино нақл кисти. Хеле чӣ кунем? Чӣ хеле ки шумо медонед, пешай пандемия ва дигар проблемаҳо, мисол одамо метавонистанд ки ба тарафи Америка бираванд ва баъдан баъде ки пандемия шуд, ин кор хеле мушкил шуд ки ҳама маҳкам шуд. Не ки бародаро хушхабар ҳамиае ки як чанд категорияи виза кушода шудагия. Марҳамат бародар, дар WhatsApp ки дар рӯи видео мебурояд, шумо метавонед ки ба ҳамин WhatsApp алоқа бироед ва
уточнят кинен ки кадом намуд категориҳо кушода шудагиа мумкин ҳамун категориҳое боша ки барои шумо мувофиқ боша дар шумо дар кор боша. И гуда ки гуфтем мурдак ура нафаҳмидан ки чӣ ба мурдае ман хай версия хема гуфтам қиртақшаҷафидагиа не ки дар асл бародаро камтар жорстки гап задем то есть ки яке аз версияҳо ҳастае ки яъне ки духтур баъдан мефаҳмад ку чӣ гап шудагиа. Кӯдак ба ови даъни худаш қиртақгир мешава ва дар пеши ӯ ҳеҷ кас набуд ки ӯра мисол бияпара кна ё ки ёрдамаш бута ҳамин хел мемра. И фаҳмида мешава ки значит ира мисли як мыш бироварда дар ки ҷои мондагиян бе присмотр то ки овозаш набиёяи хона гуфта. Ай ҷиҳат фикр кунӣ значит мардаки умумиян дасти худаш қатӣ намекиша то ки гунаҳгораш накунад. Но тра ба ҳамин дараҷа ақлат намераса ки раз овози кӯдак намефорад накун кӯдак. Баъди таваллуд мешава як бародари дигари Ҷимми. И метавонад ки зинда мона и бародаршон. Не ки ҳама вақт маҷбур мешид ки худша муҳофизат кунад аз падари ғазабнокаш. Ане ки духтарчае ки дар бораш гап мезанем и на он қадар барӯзӣ буд. Падари ғазабии худаш мехоҳад ки ӯра дур кунад, аниқтараш маҳкам кунад аз акаш ва аз модараш. Сабаби ин намуд рафтор кардани падариу дар чӣ буд? Вози ман сабабша мегум бародаро, шумо хеле ҳам ҳайрон мешин. Сабабаш диагнози педиатр, не коронавирус набуд. Дар вақти майдакиш модараш тез ӯра ба беморхона мебурд. Дар ӯ вақт Ҷинни ягон намуд бемории серьёзӣ надошт. Не ки баъдан ҳолат безеб шидан мегира. Хӯроки соз намехӯрд. Рӯз ба рӯз ябора ҳолат бадтар шидан мегира. Яъне ки во мефаҳманд ки бадани кӯдакча безеб афзоиш меёбад, ранги одами нормали не. Дар синни 6 моҳагиш пневмония мешава. Баъди духтур окончательни диагнози ӯра мемонад. Задержка дар инкишоф ёфтанаш. яъне ки мисли ҳама калон шуда наметавонисту. ҳозир бале бисёри шумо фикр мекунед ки ин ҳолат сабаб шуда наметавонад ки ин қадар бадбинӣ ки нисбати фарзанди худат. Бале одамои солим ақлен шумо барои ҳама ин фикра мекунед. Не ки барои Кларк намедонам барои ӯ чӣ намуд хабар буд ки мехеза хед рафтори мекунад ки оз мо дар бораш гап мезанем. Ӯ ба ҳамин хулосае меояд ки ин гудаки спортчинира чӣ хеле ки худаш мега бояд аз дигар одамо маҳкам кунӣ. дар ҳамин ҷа ҳаёти даҳшатноки Ҷинни сар мешавад. Дар дуруни ҳуҷраи торик, хунук, бенафас. Бози бисёриҳои шумо фикр кунед ки ин на он қадар даҳшатнока чӣ хеле ки ту нақлш кардасти. Хай дар дуруни як хонаи торик истодан не бародарохе. Ба ғайр аз оне ки ӯ дар берун свободна гашта наметавонист дар дуруни як ҳуҷра маҳкам буд, дар даруни ҳамун ҳуҷра ҳам озод набуд. Вели як бор дар вақти абед пеши ӯ медаромад. Ӯро падгузниша иваз мекард ва баъдан дар стул мебастш. Ва ҳар рӯз як правилаҳои нави дига барои азоб додан придумат мекард и ҳайвон. Баъдан шабона смирительни рубашка меган барои девонаҳо агар дагӣ бошен остинош дароза мепӯшонану ҳамуқатӣ мебанданд далши дастута. Падар нисбати духтари маъюбуш мекард. Баъди кора кардан боз шумо фикр мекунед ки хай дар як комната дастошо бас ба смирительни рубашка мондаш. Не, бо дар дуруни вольер меган як ҳамин хел решоткае ки дар дуруни ӯ ҳайвона мемонӣ, мисол ягон шер, паланг ягон чи маҳкам мекунӣ, ҳамин хел решотка буд дар ҳамун комнатаи торик дар дуруни ҳам маҳкамаш мекард. Барои чӣ? Ва ӯра мехӯронд толка смесҳои ширии кӯдакона, мисол каша паша чизҳои детски. Танҳо ҳамин хел тамом. А гап задан ӯ дад қатъиян ман буд. Бале хай бечора ҳеҷ кам набуд ки қатиш гап зана, но вақте ки ҳамун дар як сутка як бор падараш медаромад, падгузниша иваз кардан, модараш не, духтараи падараш медаромад ин кора мекард. ҳамун вақтам намемондаш гап зана. Ва мешид ҳолате ки ягона меҳмоне ки пеши ӯ медарояд, яъне ки падараш, вақте ки медаромад ҳолатҳое мешид ки духтар ҳаракат мекард ки ягон сухан гап зана, падараш медонед чӣ кор мекард? Дар комментария бинависед. Бале каси угадат карда боша молодец. Мезадаш чӯбхатӣ. Ҷинни албатта ки бе ягон бозичаи гудакона калон шудагия, бе ягон лухтакча, бе ягон тӯбча, ягона чизе ки ӯ дару дуру дошт метавонисти бозӣ куна пакет буд ва катушкаҳои ришта. Ва ҳамирам шумо фаҳмидем ки ин чиза специалан барои бозикунӣ ӯ намеовардан. Ягон чи меовардан мемон ҳамун мусроқатӣ. Ва барои оне ки шумо ҳозирам тасаввур кунед ки то чӣ андоза ин падар даҳшатнок буд
тарзи зиндагиш ва чӣ хел даҳшатнок рафтор мекард нисбати оилаи худаш, чӣ хеле ки мо дар аввал гуфтем, ин овоза бардошт намекард ва дар хона категорически запрешено буд телевизор, радио ягон чӣ гӯш кардан. ки хона худаш обшиб, ҳама вақт тишина буд. Мумкин бале ози шумо да интерес намешавад ки айрин чӣ хел бо ҳамроҳи писараш суҳбат мекард, яъне ки занаш қати бачааш чӣ хел суҳбат мекардан. Бале мумкин бисёриҳо угадат карда бошанд. Угадат кардагӣ дар комментария бинависен. шопат қати бачаҷон хӯрокда тез бихӯ одат маҳкам мекунад. ин мард уверен буд ба худаш ки то 13 солагиша ҷинни зинда намемона ва модарша мегуфт ки ба мисли ивори кӯдака бояд ки маҳкам кунӣ аз ҳама. бисёриҳо доози интересни мешавад ки чӣ хел модараш, ӯ модаре ку синаи раҳмай мегӯянд модар, чӣ хел тонист ки ин қадар ҳолат ин кора таҳаммул кунад ва ягон чора надид. ҷавоби ин гап шуморо хелам ҳайрон мекунад, не ки ин мард тарафи занаш мега ки ӯра маҳкам мекунем танҳо то 13 солагиша. дар синни 13 солагиш ма иҷозат метиҳем ки шумо ба духтур муроҷиат кунед. худаш уверен буд ки духтар то 13 солагиша мемира. ҳозир шумо мумкин фикр кардем ки бале 13 сола шид ва ӯра иҷозат доданд ки ба духтур баранд. не, вақте ки 13 сола мешава, ҳамун рӯзе ки ваъдаи кардагиш мераса, мардак суханҳои худша обратно возврат мекунад. чекш қатӣ ман ин гапа нагуфтам, отказ мекунад. бале ҳозир мегӯянд ки хай занаш чӣ ба нарафтак жалб кунад. занша ҳамсарша запретид мекунад аз хона баромадан. ҳатто занаш наметавонист ки қати падару модари худаш суҳбат кунад. кида мега чӣ хел мега. бале бародаро, дал чизи қибат сахти бад накунед, ман шуморо ҳозир хирсанд мекунам. ин қази қади хирсанд кунӣ чӣ дар кор бу? не, всё равно хирсанд шин. айрин ба ҳамин қадар рафтори даҳшатноки, ҳамин қадар запретҳои шавҳарашда нигоҳ накарда метавонад ки бигреза аз хона. не, худаш то қани зиқ нашин. ҳамроҳи ҳар кӯдакаш ҳаст ҳамин хел махсус организатсия барои муҳофизат кардани ҳуқуқи шаҳрвандо. занак рост ба ҳамуҷа муроҷиат мекунад. вақте ки сотрудникҳои ин организатсия духтара мебинанд, ӯ мутмаин буданд ки ин 6 сола боло нест, 30 солаш. духтарча мехрошид, мегазид ва роҳгардиш мисли заргушворӣ буд. яъне ки ин тараф ӯ тараф дёргатса мекард. одаме ки метарса. зидди падар модари ҷинни уголовни дела мекушоянд бо статьяи рафтори даҳшатнок нисбати фарзанд. дар инҷа албатта ки уже маълум буд ки гап кор чӣ хела ҳеҷ қадар доказат. чӣ касе гуфтеса чӣ ба сразу напаронданшон? ну охи бародаро, агар сразу мепарондан, сразу осонае ку ҷоншон халос мешид барои ҳамин уголовни. яъне ки сразу ҳамада маълум буд ки гама бриденс, яъне ки сразу ҳамада маълум буд ки ягон чира доказат кардан дар кор нестай. ҳамаш и так виднае, понятнае ки чӣ гапае. яъне барои чӣ доказательство дар кор набуд ки вес доказательство дар пештонае. кӯдака мебини ҳамаш маълумае. ва чӣ хеле ки шумо дар аввал гуфтем ки чӣ ба ёра напарондан, барое ки мардак худаш хича мепарона. вақте ки сотрудникои политсия хонара обыск мекунанд, ҳамун комнатае ки духтарча дар оҷа нигоҳ дошта мешид, дар ҳақиқатан ҳам дар байни хона шумо кадрои реалнира мебинед. ҳамун клетка истодагиай ва тирезаҳо боша, фалга хати погиза маҳкам кардагиай, то ки ягон ҳамсоя яке нигоҳ накунад руна. ва яъне ки ӯ комната мисли як ғорвори, як шахтавори торик буд. мегзарем ба ҷинни. дар қадди 140 сантиметра, вазни духтарча 27 кило буд. тасаввур кунед ки дар духтарчаи 13 сола духтарча озод наметавонист ки пову дастша қатт кунад. барои ҳамин раҳ гаштан барои ӯ хеле ҳам душвор буд ва ҳамчунин ба ғайр аз ин наметавонист ки оби даҳанша ҷамъ кунад. қариб буд ки духтарча зирениша погиза аз даст медод, яъне ки зирениш хеле ҳам безеб шудагӣ буд. тавоноии гап задан тамоман надошт. чӣ хеле ки мо гуфтем, ӯ да мумкин набуд гап задан ва ӯ ягон овоза намешнавид, гап ҳам намезад. пас ай куҷо ӯ гапа ёд бигирад. дар аввали табобат ӯ метавонист танҳо дар як гап реагировать кунад, яъне дар номи худаш. вақте номаша мегирифтӣ мефаҳмид. дар ҳамон вақт духтуро ба ҳамин хулоса меоянд ки ақли ӯ баробар аст ба ақли кӯдаки яксола. суди лос анҷелес фармон метаҳад ки муваққатан ӯ зиндагӣ кунад дар беморхонаи кӯдакона ва дар ҳамуҷа табобат гирад. бисёри педиатро, психолого, лингвистҳо, яъне ки духтуро аз дигар соҳаҳои наука зора мекарданд ки то ки ба ӯ шанс битиҳанд, имена ҳамин духтара нигоҳубин кунанд, табобат кунанд. барои чӣ? барои экспериментҳо. яъне ки ӯ да интерес набуд ки
одаме ки дар ин условия калон мешавад, одаме ки ба ин дараҷара сатҳи развитияш, организмаш, сатҳи психологически состоянияш дар ин ҳолатай, ӯ чӣ гуна мешавад баъдан. Ӯ метонистанд ки дар ин бора статья бинависанд ва аз ин хеле сумам кор кунанд. Бале, ҳама дар фикри хичай. ва ба ғайр аз ин, албатта ин таҳқиқотҳо фоида ҳам меёрад дар ҷомеа, яъне ки барои дигар ҳолатҳо, ҳамихе ҳолати ин бора ҳам агар шуда, духтур медонад ки чӣ кор кунад, психолог медонад чӣ кор кунад, ё ки психиатр. Сьюзен Кёртис ира назначат мекунанд главни лингвисти ҳамин духтарча, ки ин занак баъдан якум опекуни ӯ мешавад. Дар аввали духтарча танҳо 20 калима медонист ва намедонист ки бо ин калимаҳо чӣ хел гап зана ва ин калимаҳоро чӣ хел истифода бара. Дар бораи ҷумла сохтан гапам назанӣ мешавад. Албатта ин ба хотири оне буд ки ӯ набуд ки қатъикӣ гап зана ва ӯ да запрещено буд гап задан. Ва албатта оҳиста ӯ метавонад ки словарни запаси худша калонтар куна ва метонист ки ошибка қатъиан боша, зато метонист ки бифаҳмона ки ӯ чӣ мехоҳад, ӯ да чӣ дар кора. Ва хондана, навистана вообще ёд намегирад. Вообще в каком смысле ки то охири ҳаёт ча гуфтаниям? Не бародаро, охириам хеле ҳам ғайриоддӣ ба анҷом мерасад. ҳозир ҳамаша мефаҳмем. Намемра. Но ҳоз бехай мегем. Саросима нашед. Эмоtsiям бар намегарда ба тарафи, яъне ки ҳама вақт ӯ хаб буд, ягон вақт намехандид. Ва мисли пешинам паходкаи заргӯшворӣ буд. Парида алахон. Духтуро ба ҳамин хулосае меоянд ки вообще дар таърихи одамизод ҷинни ягона одаме астае ки психикаш да чиво травмированияе ки мисли ӯ ягон кас нестае. Не ки ба ҳамаи нигоҳ накарда, оҳиста дихта хӯрдана, нӯшидана, хоидана, бозӣ кардана ва ҳатто расмкаширо ёд мегирад. Оҳиста ақли ӯ ҳам развиват шидан мегирад, яъне ки тавоноии ақлишам, зеҳнишам боло рафтан мегирад ва гапе ки критические гуфтагӣ будан, яъне ки ӯ афзоиш намеёвад, ин гапаи оҳиста рад кардан мегирад. Ба он нигоҳ накарда ки рафтори ӯ мисли ҳайвонворӣ буд, духтуро, психиатро ҳама мегуфтанд ки як намуд нигоҳи гарм дорад, ки одама диққатша ба худаш ҷалб мекунад. Ман фикр мекунам барои онае ки ӯ нияти бад надошт, то есть ки рафтораш чӣ буду, но внутри табиаташ қатъи ӯ одам бад набуд. Вақте ки одам агар бад боша, кори бад карданӣ боша, қайд биханда ҳам тура вот мегӯи пата чӣ ба чота ма да ситораш маъқул нест. Барои чӣ? Барое ки одам як тавоноии ҳис кардан дорад. Бисёр одам амира аҳамият наметад, но инами гапе ки вот мегӯи чота ма да ин пат нафуридеста, ситораш ма да уқад нагуфтеста. Барое ки та ҳис мекунӣ ки ҳамон одам ӯ одаме неста ки худша нишон додеста, яъне ки ниқоб дорад. Вақте ки Сьюзен табобата бо ҷинни ба анҷом мерасонад, хеле ки гуфтем дар аввал, ӯ якумин опекуни ӯ буд, яъне ки зане ки ӯро нигоҳубин мекунад. Баъд лечени ба поён расидан, ӯ отказ мекунад ай дальнейши нигоҳубини ӯ. ва баъди ҷина як духтур ба як духтури дига мепартоянд, то ки нигоҳубиниш кунад. Дар аввал ӯра як воспитатели кӯдакона мегирад, Ҷин Батлер. Дар аввал ин занак ваъда метаҳад ки метавонад ба ӯ бигардонад чизоеро ки ӯ ай даст додагия ва дар развитияш ёрдам бирасонад. Не ки баъдан маълум мешавад ки мақсади ӯ дигар чиз буд. Фоидаи манфиати шахсии худаш қатъӣ мехост ном бигира, боис шавад. ҳатто ӯ барои ҳаққи опекунӣ нигоҳубин кардан, яъне ки суда документ падавад мекунад, не ки ӯро рад мекунад ба он хотире ки хонаи ӯ барои ин гуна махсус кӯдака нигоҳубин карданаш намешид. Баъдан мешава падару модари угаи ӯ бигем Дэвид ва Мерлин. Дар ӯ вақт ин оила ду кӯдаки шахсии худшона доштанд аллакай. Ба нигоҳи аввал фикр мекунӣ тамом худо дод падару модари нав дора. Ин оила барои ӯ махсус ҳуҷра ҷидо мекунанд ки дар уҷа бозичаҳо аз ҳамаи чӣ таъминиш мекунанд. Ва ҳатто ин занак, яъне ки модари наваш ба ӯ ёд метаҳад ки идора куна ғазаби худша. Яъне ки баъдан вақте ки духтарча ғазабӣ мешавад ҷинни, метавонист ки ғазаби худша ба ёрдами вағаз кардан, дод задан бурора, на ин ки мисли аввал худша бизана. Бале аввал ғазабӣ ки мешид худша мезад. Ҳатто оҳиста ин оила ба ӯ ёд метаҳанд ки бо дигарон муошират кунад, бо дигар одамои берунаам рафтор кунад. Не ки баъдан чӣ гапе мешавад ки ин оилаам даст мекашанд аз нигоҳубин кардани дальнейши ин духтарча. Чӣ мешавад иш маълум нест. Ва айҷано гуфта намонад ки айрен модари раднои худшам
як чанд бор дархост мекунад чире суд то ки духтарша ба ӯ битиян ва ҳатто дар аввал як чанд бор иҷозатшам метаҳанд ӯра хабаргирӣ биравад. Не ки чӣ коре ки ӯ бояд мекард ҳамчун модар баъдан маълум мешавад ки аз дасти ӯ намеяд. баъди ин кор духтарчаро мегиранд ба махсус организатсияи давлатӣ ки барои ҳамин хел махсус одамоа. соли 2003 модари ӯ вафот мекунад. баъди 5 сол боша хиди ҷини гум мешавад. баъзе маълумотҳо ҳастанд ки мегӯянд духтарча то ҳозира дар махсус клиника нигоҳ дошта мешавад ки ҷоша бояд наганд. чӣ ба ва даиҷа савол мешавад ки чӣ ба ӯро махфӣ медоранд. ман фикр мекунам ки смисл надора пинҳон доштани ӯ ки именно дар куҷое. ман фикр мекунам фикри якуми ман ҳамие ки именно аяму ҷое ки якум бор гум шид барои номуҷора паст накардан ба фикрам гуфтагиянд ки ӯро дигар ҷо гузарондагиянд ва ҷош махфие. ҳамин хел метавонем фикр кунем. ва нисбати падару модари ин гуна рафтор мекунад чӣ гуфтанем ки пеш аз оне ки нисбати фарзанд ягон рафтори таҳшатнок карданиен фикр кунем ки ӯ заслужид кардагӣ нест ин рафтори шуморо. агар ягон нуқсон дошта боша, ягон дард дошта боша, ягон чӣ дошта боша, ӯ худаш дар ин кор виноват нест ва ӯ ин корро намехост. агар падару модаре боша ки умуман таҳаммул надорен ғам додани кӯдака, овози кӯдака, умуман фарзанд ба дунё наорен, хубтараш чем баъдан азоб додан. ва ҳатто ҳаст ҳолатҳое ки падару модаро мезананд ё ки ягон жестокост нишон метаҳанд нисбати фарзандошон барои оне ки ту поя ё ки бесарай, хулиганай, беадабай, гапа гӯш намекунад, ягон кори дигар. виноват худтонен. инами худтон виноватен. изначалан тарбияи соз накардем. шояд чи то ҳозир нагем ки ма гили чиза фарзанди ма мехӯрду баъдан далбаёб шид. гили чиза хӯрондан маънои ӯро надорад ки тарбияи правилна метӣ. ҳама дахайр бародаро, то видеоҳои оянда.